Revolution Studios ҷавонтарин ширкати Голливуд ки имсол 21 сола мешавад, дар дунёи филмофарӣ воқеан ҳамчун номаш инқилоби бузургеро бо истеҳсоли филмҳои CX ба воситаи Кайҳон, Табассуми Монолиза, Саманта, Питер Пен, Зиндагии тамомношуда, Танҳо бо тақдир, Тарафи баръакси ҳақиқат, Соли нав бо нокомон, Ашкҳои офтоб ва ғайра ки шоҳкориҳои ширкати Revolution Studios ба шумор мераванд, ба вуҷуд овардааст. ширкати синамогароии Revolution Studios 12 январи соли 2000 дар шаҳри Лос-Анҷелеси штати Калифорнияи Амрико аз тарафи коргардонон Винс Тортино ва Ҷо Рот ҳамчун студияи хурдакаки филмофар таъсис дода шудааст. Ба сифати нишонаи ширкат ҳалқаҳои гардон дар шакли глобус интихоб гардида, дар байнаш номи ширкат Revolution Studios навишта шудааст, ки маънояш инқилоби ҷаҳонӣ мебошад. Дар он замонҳо ин гуна студияҳои навтаъсис дар ҳоли афзоиш ва инкишоф қарор доштанд. Бинобар ин Revolution Studios ба рақобатҳои шадиди эҷодӣ рӯбарӯ мегашт, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, бо гузашти солҳо шумораи филмҳои офаридаи Revolution Studios ба маротиб зиёд шуда, мавқеашро дар дунёи синамогароии тамоми Аврупо ва берун аз он дарёфт. имрӯзҳо нафаре нест, ки ширкати мазкурро нашинохта бори ҳам филмҳои машҳурашро тамошо накарда бошад. Revolution Studios дар тӯли фаъолияти 21 солааш 2 маротиба сарварони худро иваз намуда, дар саросари ҷаҳон ҳаводорони ниҳоят зиёд пайдо намудааст. Дар моҳи январи соли 2017 Content Partners LLC Revolution Studios-ро бо маблағи номаълум ба даст овард. дар умум Revolution Studios як ширкати фарогири ҷанбаи фароғатист, ки маҷмӯи филмҳо ва шабакаҳои телевизионии худро тарғиб ва паҳн мекунад ва аз маблағҳои ҳосилшуда барои тавлиду мукаммалгардонии мундариҷаи филмҳояш истифода мебарад. дар айни замон Revolution яке аз калонтарин ширкатҳои мустақили дорои як зумра филмҳои муаллифӣ, аз ҷумла 126 филмномаҳо ва 240 серияи телевизионӣ мебошад, ки то ба имрӯз дар маҷмӯъ беш аз 7.1 миллиард доллар даромади холис ба даст оварданд. Revolution Studios дар давоми 21 соли мавҷудияти худ соҳиби 5 номинатсияи Эмма ва 10 ҷоизаи Оскар гардидааст. айни ҳол бинои ширкат дар шаҳри Лос-Анҷелеси штати Калифорнияи Амрико воқеъ буда, директори генералияш Скотт Хеминг мебошад.